Аллоҳи мутаол аз болои ҳафт табақаи осмон ба Хадича ибни Хувайлид Ҷибрилро мефиристад ва Ҷибрил алайҳиссалом ба Муҳаммад башорат медиҳад, ки Аллоҳи мутаол ба Хадича ибни Хувайлид салом мегӯяд ва аз номи ман ҳам ба Хадича ибни Хувайлид саломи маро бирасон. Яъне ҳам аз номи Аллоҳ ва ҳам аз номи Ҷибрил алайҳиссалом. Червоний, червоний. Червоний. Баландтар, баландтар. Биё инҷа. إلى يوم العظيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا واليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وصلى الله على خير خلق محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ان الله معنا بالعافيه. رحمة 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 رحمة. Салому алейкум, бародарони азиз. Ин қисми тафо, қисми пушти Макка мебошад. Бо диққат тамошо кунед. О, ҷое ки ман шумо рафтам, ку чанд рӯз меорам, ана ин бозорча, ана инҷам бо яке аз бозорҳои Макка мебошад, ки нархи наваш бениҳоят арзон аст. Ва ман дорам сум, 40 сум дорам. Чӣ мекунед? Форма? Бохам 40 сум намерафтам. Иҷа арзон намегум амаш. Бародароро бинем. Чаро хатни бародарому сар манзили ки мерем, модармон? Хатича. Иншаллоҳ мерем, мебинем. Шуморо бо нишон метиҳем ҳамроҳи худ. Ана мардум кафтаро мебинам, ҳавасшон мекунад, ки съёмка кунам. Бисмиллоҳ. Ин бозорам хай мо я нишон тонем. Бе тарафи бозор бурем. Бародаро нишон тиҳем. Не бозори пушти Макка. Инҷа об ҳаст. Об бояд инҷа мехардем. Баклажка ҳаст. Баклажка бояд мехардем. Ҳар он чизе ки дар кор аст, инҷа метавонем харидорӣ намоем. Воҳ, ӯ тасвирам ин чанд какална? Она. Не зарча намегум, баргиша. Бисмиллоҳ. Даста ҳар ҷода нарасоне, бача. А. На рост бура, бача. Бошка пра. Во арзон аст. Хати ов шуда дар коша. Хина гирифтӣ? Хина ма куҷо да ман наёфтум онро. Я овқот анҷо шади. Ола исидем. На крылиш. Креветки ҳам буда, дидӣ? На. Креветки. Ва меган креветки намешта одам. Дар Арабистон креветки боша. Нас креветки хӯрданаш ҳалол да. Хӯрданаш дуруст да. Не бозора. 10 сум. Хурмаҷои хушрӯ. Хурмо. Ина бародарои мо. Ина худи ман. Бародарони азиз. Иншоллоҳ ки бозе бо яке аз ҷойҳои таърихии шаҳри Маккаро ба шумо нишон метиҳем, ки ҷое ки модармо дар ҷо хобида аст. Ина ҷои намозо. Гуфтам ку Макка бозора инҷо гасисам дора, якчанд гасисои калон калон харидам. Инҷа ҷои савдо Макка. Не, охирда ҷои симкартафурӯшӣ ҳам ҳастанд. Инҷа симкарта метавонем бихарем. Як гурӯҳ мардум ҷамъ шудем. Гузаштанашам бепеш ход нигоҳ мекунем дар Арабистон чӣ хел мегзарем. Мошина рафтеста, на светофора, на шановка, мошинам хемар мекунем, мегзарем. Бародаро гузаштестам, мо хел мегзарем. Занакон будана ба на ду кас ҳастанд, тамом. Сози тағо даҷа хоҳишманд дар касе ки мехоҳад мера, касе намехоҳад мера, зикри хича мекунем, мера дар гасисаш хоб мера. Мо шукронаи худо тавоф кардем, намози пешин асра хондем, то шома як чарх мезанем. Ина вақти холигида як чарх мезанем, мерем, иншоаллоҳ ҷои таърихиро мебинем, бо пешкаш шумо мекунем. Иншоаллоҳ ки бо мегардем ба шом хӯрданам меоем. Танҷаи раҳбараи ин кӯчаҳо фақат ҷои фурӯшӣ, ҷои савдо, ҷои пухтупаз, ҷои зиёрат, ҷои намозхонӣ. Ама қарӯзе ки мо ҷа гаштем, надидем ки як кас қати як кас ҷанг кунад, як кас аслин як каса дод бига, як кас аслин як каса вағаз кунад, як кас як каса бига ки айҷа бихед, ауҷа биши. Надидем. Касе ки асабонӣ шид, анами хелиш мекунанд, тамом. Сабр кӯ, бача. Тамом, дигар гап нест. Бародаро. Инҷам буд фурӯшӣ, хеле румола фурӯшӣ. Мардум дар қадри кӯча мешинанд, мешинанд, доранд, мегиранд, дигар намекунанд ки ҷошон мераса, намераса, столда хеле парво надоранд, столда шинанд. Авҷа гасиса боша, ин кӯча боша. Чӣ хушрӯ мега. Ин автобусҳои дуэтажа бар ина, якум этаж барои бор аст, дуюм этаж барои одамо. Ин бародарам бо дар инҷа расм кашидааст, навистааст. Ҳамроҳи мо боша рафтааст. Алҷазира хотел, меҳмонхонаи Алҷера, Алҷазира. Фақат як гостиницаи Тоҷикистон мерасанд. Як кӯдакҳо хуш набинед сар формаҳошона. Мо якум бор омадем. Просто гап хеле ки тӯҳфа подарка пеш омад, хуш омад гуфта гирифтем барои ҳама аҳлу байду оиламона як донаи. Ана барои мардума ҳар хел тӯҳфаҳо гирифтем барои нафароне ки хоҷира зиёрат меоянд. Аммо Худо розӣ шава, насиб боша, бием солҳои оянда боз барои аҳлу байт аввал ба пуррагӣ харид мекунем ва барои мардума боз ҳамин. Иншоаллоҳ ба насиб карда бошад. Касоне ки дар Мадина омадан харид карданд, дар Макка агар харид мекунанд, боке надошт. Ино ҳамаш дар ҳолати дар вақти зиёрати ҳаҷи умра дар фарзӣ беҳтара Макка аз Мадина харид кардан, туҳфа харид кардан арзонтар мерафтанд. Дед, куҷо мерем иншоалло насиб боша? Насиб боша ҳозир қабристони Биби Хадича, зани пайғамбари аввал, зани аввали пайғамбари Худо Ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, модари Фотима. Насиб боша ҳам қабристонро зиёрат мекунем, пас мегардем ба намози шом иншоаллоҳ. Ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам худаш дар Мадина аст? Пайғамбари Худо худаш дар Мадина, дар Масҷиди Набӣ дафн шудааст. Ҳамсари аввалиш пайғамбари Худо Хадичаро гирифта буд. Ҳамон вақт Хадича 40 сола буд, пайғамбари Худо 25 сола. Дини исломро қабул кард ва пайғамбари Худо ӯро дар никоҳи худ даровард. Бо ҳамон зиндагиро ба сар бурданд ва Фотимаи Зуҳро ба дунё омад. Ба дунё омад. Зани Ҳазрати Алӣ? Бале, духтари пайғамбар Фотима дар мисли ба мисли пайғамбари Худо буд. Он қадар чӣ буд? Монанд буд. Имом Ҳасан, Имом Ҳасан фарзандони Биби Фотима аст. Ташаккур зиёд. Ин қабристон ба номи қабристони Биби Хадича. Машааллоҳ. Салават бар Муҳаммад. Ман бародаро, чӣ хеле ки шумо каме бошам маълумот фаҳмидед, маълумот гирифтед дар бораи ин ҷо. Иншоалло ки бо ба пуррагӣ дар бораи ин ҷо маълумот мегирем, Худо хоҳад. Ана агар дар байни намозҳо, намозҳои пешин ва аср ва шом, агар мо чунин ҷойҳоро нагардем, баъд шумо аз куҷо мефаҳмед, аз куҷо медонед? Ба ҳамин хотир бародарони азиз, мо ҳам аз момент истифода бурда чунин ҷойҳои муқаддас, чунин ҷойҳои зиёратӣ, чунин ҷойҳои таърихӣ мебием. Иншоалло ки атеист ҳам буда иҷа. Иншоалло ки мебием, маълумот мегирем дар бораи чунин ҷойҳо ба пуррагӣ. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Не, не, намедроне, фақат لا يمكن الدخول ابدا. هناك محمد راح هناك. Мардакора мемонан охи? هناك. Химо мемонан. هيا حجي هناك. عجي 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 يلا نزل هناك. ما يصير يا اخي، يا اخي ما يصير. Утака диём такате. Занора мумкин набуда, алҳамдулиллоҳ. Бачако мерем, а? Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Алайкум Каме ассалом маълумот ва нагуфтем дар бораи ин ҷо. Бисёр хуб мешед. Хуб, алҳамдулиллоҳ, чи қабристони Маоло дар Маккаи Мукаррама, аз самти Маъбада меоӣ ба тарафи хуб хонаи Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, хонае ки ҳоҷатхона шудаги Абуҷаҳл таваллуд шудагия ку, ҳамун тараф. Хуб, қадим, яке аз қадимтарин қабристонҳое ки дар аҳди Расул саллаллоҳу алайҳи васаллам буд. Хуб, дар ин ҷо дафн карда шудааст аз машҳуртарин ва бузургтарин, агар бигем аз тоҳиртарин зани рӯи олам, Хадиҷа ибни Хувайлид, Уммулмуъминин алайҳиссалом, модари муъминон, ҳамсари аввали Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, Хадиҷа ибни Хувайлид. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳамсарашо худаш ба дасти худаш дар ана ҳамин ҷо дафн кардагӣ аст. Хуб, шахсони машҳури асҳобе ки дар ин ҷо гур кардагиан, инчунин ба ғайр аз асҳоб худи Абдулмуталиб ибни Ҳошим дар ҳамин ҷо гур кардагиа, бобои Расул саллаллоҳу алайҳи васаллам, Абутолиб ибни Абутолиб, амаки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, яке аз муҳофизони Расул саллаллоҳу алайҳи васаллам, дар ин ҷо дафн карда шудагиа. Хуб, мо ба Танъим рафтем, гуфтем ҳамроҳи Оиша бародараш ба Танъим рафт, ҷо меход ба сан Абдураҳмон ибни Абубакр разияллоҳу анҳу дар ҳамин ҷо дафн карда шудагиа. Хуб, духтари Абубакри Сиддиқ, Асмоа бинти Абибакр радиаллоҳу анҳумо дар ҳамин ҷо гур карда шудагиа. Хуб, инчунин дар бора ки гуфтем, фарзанди Асмоа бинти фарзанди Зубайр ва фарзанди Асмоа, Абдуллоҳ ибни Зубайр разияллоҳу анҳум ҷамиан дар ҳамин ҷо гур карда шудагиа, Абдуллоҳ ибни Зубайрам. Хуб, мо алҳамдулиллоҳ, яъне суннат аст ки барои хотири ёди марг кардан ҳар як кас бояд як қабристонро зиёрат кунад. Барои ҳаминам иншоаллоҳ мо дохили ҳаминҷо шудем. Бо Хадича ибни Хувайлид, Уммулмуъминин, шахсиятест ки аввалин касест ки ислом меорад. Мо гуфтем ки вақте ки дар Иқра, дар ғори Ҳиро, нузули аввалин каломҳои муқаддаси илоҳӣ мешаванд ва Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба хонааш боз мегарда, ба вақте ки меларзад танаш, мерава ба бачаи амакиш Хадича ибни Хувайлид, биги Уммулмуъминин, ба бачаи амакиш Варақа ибни Навфал хабар метиҳад ки Расул саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳамхели шудагия. Хабардорш мекунад ки вай расул шудагия. Баъд аввалин шахсияте мешавад ки ба рисолати Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам имон меорад ва аз ҷумлаи аввалин мусалмонҳо мешавад. Хадича ибни Хувайлид шахсиятест ки Аллоҳи мутаол аз болои ҳафт табақаи осмон ба Хадича ибни Хувайлид Ҷибрилро мефиристад ва Ҷибрил алайҳиссалом ба Муҳаммад башорат медиҳад ки Аллоҳи мутаол ба Хадича ибни Хувайлид салом мегӯяд ва аз номи ман ҳам ба Хадича ибни Хувайлид саломи маро бирасон, яъне ҳам аз номи Аллоҳ ва ҳам аз номи Ҷибрил алайҳиссалом. Баъд ин Хадича ибни Хувайлид аз ҷумлаи касоне мешавад ки мегӯем тоқати бардошти ин қадар бузургие ки Аллоҳ вайро додагия намекунад, бисёртар дар тоат ибодат мешавад ки ман ки ҳастам ки Худованд аз болои ҳафт табақаи осмон ба ман салом мефиристад. Хуб, дигар Хуб, аз дар рӯи дунё Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ҳадисе ки Абу Ҳурайра ривоятш мекунад, дар рӯи олам чор зан, мегӯем, бузургтарин занҳо дар назди Аллоҳ, ба икромтарин занҳо ҳастанд. Аввал Марьям ибнати Имрон, дуввум ҳамсари Фиръавн, севумуш Хадича ибни Хувайлид, чорумуш Фотимату Заҳро ибни ибнати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки мо Фотимаро дар Бақия ва ина инҷо Оишаро ҳам дар Бақия ва ина инҷо дар Макка Аллоҳ таоло моро насиб кард, Уммулмуъминин Хадича алайҳиссаломро дар ин ҳам ҷое ки дафн карда шудагиая. Инчунин аз дар ин ҷо шахсиятҳои машҳур, Ибни Ҳаҷар, яке аз муҳаддисин, Ибни Ҳаҷари Ҳайтамӣ, олими муосир Абдулло ибни Боз, ки дар ҳамин ҷо дафн карда шудагианд. Воқеъ тамошои сурат ино ки чӣ мекунам. يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ҳамҷа дида меша, чӣ хел ки ҳамҷа десем, ҳамҷа ҳам хел мебинем. Гузашта. Ҳозир гуфтем, ҳозир бор як каси дига Ҳам пастишкова ягон кас нафаҳмид. Мақбараи Бародаро, аз қабристони Хатича, модармон, зани ҳазрати Муҳаммаду Мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам, агар маълумоте надошта бошем, ҷазакаллоҳ, ана маълумот. Ина бародаро, ин бародарам ба фикрам ки чизи хӯрданӣ барои кафтаро оварда, дар болои қабри хеш табори худ пашта. Ин ба фикрам барои кафтаро овардагия. Садақа гӯё ки чӣ мешавад? Дар болои қабри хеш табора. Ҳисоби ки садақа гӯё чӣ мешавад? Дар ҳаққи ҳамин нафаре ки дар ҳамин ҷо гур карда шудааст. На бародаро, саломат бошед. Ана аз қабристон мебароем. Бародарони азиз, хеле ки мо медонем, вақте ки падар модари мо аз дунё мегузарад, вақте хеш табори наздики мо аз дунё мегузарад, ба қабристон мебарем. Алҳамдулиллаҳ, имрӯз мо ба ёди қабристон дар Макка бошем, ба қабристон омадем ки маргро ба ёд биёрем. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ана лайка бижи қинак бечора на дадид ки дид ки Ҳиндустан. Таърих карди, давиди, касера хичоб гири, давиди. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Камерачи надиде. Ҳазрати Юсуф шу. Ҷазакаллоҳ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Давом мекунем. Худо бахшандаи меҳрубон қадамҳои мубораки шуморо насиб гардонад ба хонаи худ ва анами ҷое ки мо гаштесем ва анамиҷа. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Иншоаллоҳ, бародарони азиз, мо кӯшиш мекунем ки каме ҳам бошад ва зиёд ҳам бошад наворбардорӣ кунем, барои оне ки шумо аз ҳар тарафи Макка, ҳар ҷое ки мо мегузарем, шумо он ҷоҳоро бинед. Дӯстони азиз, дар ҳақиқат рӯпарӯ мешавад инҷо ё ки баъд аз Макка аст, пушти Макка аст ё тарафи чапи рости Макка аст, бародарони азиз, муайян кардан хеле мушкил аст. Ҳар як тарафиш ки мерай, ҳамин хел бозор ҳаст, одам бисёр аст, ҷои савдо аст, мошинҳои зиёд аст, одамҳои зиёд ҳастанд. Ба ҳамин хотир, бародарони азиз, мо ҳаминҷоро наворбардорӣ мекунем, пешкаши шумо мекунем. Ҳозир дар рӯпарӯи мо як бозоре аст ки ҷои савдо аст ба пурраӣ. Бародармон дар он ҷо хурмо мехарад. Чанд кило хурмо мехарем? 10 кило бихарем, ки аз он як аз он ки мо 20 касем меоем хурмо хӯрем. Я одам қади 20 кас меояд. Я одам қади 20 кас. Я одам чӣ мега? 1 кило хирмо бите? 1 кило хирмо биёр. Бародарони азиз, бошен саломат. Иншоалло. Бародароне ҳастанд ки вақте ки мефаҳманд ки мо бармегардем иншоалло ё ҳаҷ рафтем ва ё орзу мекунанд ки бародар кай аз бармегардӣ ки мо зиёрати ту биёем, аз оби замзам бинӯшем, аз хурмои ҳаҷва бихӯрем ва аз тасбеҳое ки шумо аз ҳаҷ меорем он тасбеҳо истифода барем гирем. Ба ҳамин хотир бародарони мо зиёд ҳастанд ки ба зиёрати мо меоянд. Иншоалло ки мо ҳам кӯшиш мекунем ки чӣ қадаре ки пул дорем ҳамаша бихарем ба шумо туҳфа барем. Ина бародаро, ин аз мо ӯ тараф бозор бозор мешавад, бозори калон мешавад. Инҷо бошад барои кӯдакҳо, барои калонҳо ҳар мол ҳаста, сари либос ҳастанд. Дар инҷо бошад заҳр зер заҳр зевар меган, зери зевар меган, зебу зинати занак, яъне тилло, тиллоҳо дар инҷо хеле бисёр аст. Ана чанд чӣ намуде ки шумо барои шумо пепси дар бошад, пепси дар тоза аст, гамбург дар бошад, гамбург аст, тилловорӣ, зебу зинат. Ана бинед, беҳтарин аст. Ана ин шайхора ин пулошон дар дастшон. Баракалло. Салом алейкум. BBC. BBC. На бародаро. Як зарем. Бародароне ки дар инҷо ҳастанд ва ҳангоми наворбардорӣ кардани мо онҳо баъзеаш бисёртар хурсанд мешавад ва дасташонро лайк мегузорад, лайк мекунад. Бародари мо مرحبا تركيا، مرحبا تركيا، مرحبا تركيا. ايش هذا؟ ما انا تركيا. انتم تركيين؟ No Turkish. روسيين اهلا وسهلا. تاجيك. فكرتكم تركيين والله. تاجيكية تعرف؟ انا يمني. انت تركي؟ انا يمني. يمني. احنا تاجيكستان تعرف؟ روسيا تعرف؟ روسيا اسمعها بس ما اعرفها. سمعت اسم روسيا؟ الاتحاد السوفيتي كان من قبل. سمعتها سمعتها. هنا في نفس مصر بلغة باللغة التاجيكية. يا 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 السلام عليكم. ماذا اخي العرب؟ باللغة التاجيكية نفس المصطلح. ها؟ باللغة التاجيكية تاجيكية ما. السلام عليكم، كيف حالكم وش اخباركم علومكم؟ عساكم طيبون. نحن اخوان هنا وانتم ضيوف الرحمن. لا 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 الحرم. See you. How much see? How much? نه برادر. هم سنگی هم سرما. نه برادر. اینجا هست جایی که دلار فقط اینجا دلار میگن. دلار رو تو سودا سودا رومو ана боз он тараф аз роҳ упара агар бинед шумо хеле дур аст, лекин мо рафта навабардорӣ мекунем ва ба шумо нишон медиҳем. Бозор аст. Мегзарем. На бародарони азиз, мо гузаштан мегирем. Нафароне ки бояд манъ кунам, баъзеаш манъ намекунам, баъзеаш манъ мекунам. Яки шумо гузаштан гиред, ягон кас шуморо намедиқад, барое ки инҷо қадри қимати одам нисбати мошин хеле баланд аст. Агар чи светофор набошад, инҷо пешоход набошад, лекин қадр қимати одам дар инҷо хеле баланд аст. Русӣ 71 ҳазор, ғайри русӣ 81 ҳазор. Инам 16 феврал наздиктарин бо умра меомада. Бародарони азиз, ду намуд Бургантур, ду намуд тур дора. Якташ 56 ҳазор ба фикрам, якташ 72 ҳазор. Эконом дора ва люкс бигем да. Ду намуд. Барои ҳамин бардем. 71 ҳазор шуд. Машаллоҳ. Ҷазакаллоҳ. Ҳай, маълумоти пуррара ба номраҳои телефоне ки мемонем дар болои экран, маълумоти пурра метавонед гиред. Ҷазакаллоҳ. Ина бозорро наздик мешавем. Ӯ чия ӯ? Найшакар. Ту биё. Найшакара. Ҳамира меган, найшакара меган. Салому алайкум, бародарони азиз. Ин аст найшакар. Боз ба шумо нишон медиҳем. Салому алайкум. Бародарони азиз, ин найшакарро бинед, чӣ қадар овардагиам. Ана ира чӣ хел мехӯрам. Бози ба пуррагӣ ба шумо нишон медиҳем. Шумо ба фикрам ки дар ҳаётон хӯрдагӣ нестем. Барои ранги қамише. Ана ҳозир мебинем ҷа чӣ гапа. Соки найшакарро мезанем. Ина мошин қадими оранаш. Чӣ қадар бисёр аст. Бародарон, найшакарро овардам. Иншоалло ки дар ин тайёр мекунам ва метавонем бихӯрем. خذ ثلاثة كاسات لنا. كم؟ ثلاث. Ина бародарон чӣ يلا يا ريس، ريس بقاش هذا. لا اسرع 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 يا ابا. Бародарон бинед. Мардум мегиранд. Дар инҷа мемонам. Аз ӯ тараф, ӯ сура шаҳри тараф нахи овардаиста. Ана бародаро, як чизи дигара ма ба шумо бугум ки ана нигаҳ кунед, ҳозир мо ба дасти рост мегирем, аммо камераи мо ба дасти чап нишон медиҳад. Бародаро бисёр мегӯянд ки нахо ба дасти чап бихӯр. Ин дасти чапи ма, ин тарафи дасти роста. Чап. طرف рост. Ина ина. Бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим. Боз мехӯрем, маззаша мегем. Чӣ қадар маззаш аст, брат? مش نمیخوره. بسم الله. خلاص انا Ту маззаш чӣ қадар? انا مع محمد يا ريس خلاص. Бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим, бародар. Э, сдача гирифтӣ? Маззаш, маззаш. Дарахта. Бой дарахта. Ранги ҷигория дорем, шакар дорам. Бародаро, наворо давом метем. Диққат бошен, ин бозори тарафи пушти Макка аст. Яки на шакар зур да? Хинакак буда. Якум бора хӯрдем. Як қабру мехӯрем. Ина бародаро, медароем ба бозор. Ина бозор аст. Мазаш бад нест, ширин ай. Ай бӯй най мекунад. Қабезеб нест. Ина хурмо, ку хурморо нахнаво ку. Ина, бародаро, хурмо, тарозуш. Arkadaş. Каме одаме аст. Ина савдогараш аз ра. Каме одаме аст, ки аз ин хурмоҳо харидорӣ кунад. Ама хурмои ҳаҷва. Ҳамин дар ҳамунҷо ҳамун нарх буд, 55 риёл. Инами 60, агар 50 дар он боғам ҳамин нарх буд. ايش هذا الواحد؟ لا اكل، اعطيني خمسة أربعة. أنا لا آكل. Ҳама ҳама бихра, бугу, бифаҳма. نمیخده معلومه دیگران 30 ریال. ما شاء الله. 50 ریال. هذا গুজরাট। হ্যাঁ, আর আছে কার্টুন আছে? নাই। আছে কি বলে নাই? Thank you. কার্টুনের অভাব নাই। Thank you. ҳамин. Не, намегам мара. Ҳар чӣ мега? Шури. Мада мумкин съёмка кардам. Навай. Ку биёҷа. Бисмиллоҳир роҳманир роҳим. Мулоима я? Аҷба ҳамин наёфта. Свежая. Не, баъзеш сахт аст. ماذا كوياتا؟ кам назар биё. هذا كيلو 60. Акаҷон, инҷа бубро. Ҳам додини. Не, ман бояд ҷа бихарам. Биё, матра съёмка кунам, ту бихар. هذا مال ازرق. 55 55. قیمت همون 25 60 دیگه. 25 نیست، 25 نیست، این 30 ریال. خراب خراب. يا اكا. یک کیلو، یک کیلو، یک کیلو 30 ریال، کیلوگرم. کیلوگرم. چون 30 сум ва яко 60 сум. 60 ای. این 60. این same same. Ай, same same خوبه. این другое. 10 كيلو. يلا بسم الله. بكم؟ 55 ريال. نه، خمسة. ҳаминҷо намегирем. Айҷа. Хурмош ҳамин чизо намеёбем дар торговый центр. اوه، هذا امانه مدينه كرمه غزال غزال خوبه فين ترى. روسي. روسيا، ما شاء الله تبارك الله، روسيا كثير هنا يشتري. Бо пураки ду намуд хурмо бояд бидем, я намудаш неста. Биё, ки бо инҷа мерем, мо мебинем. اه arkadaş. Geldi. اه kaç lira? Hadi. Geldi. Рафтем, намерем. Ча ин ҳай бигем, бихӯрем, ин ҳай чия? Хурмо шояд, хурмо. Рафтем. Буромад дига намегира. Чанд намуд хурмо дар инҷо. Аю медонад, одами хурмохара ака медонад, роҳбаладо медонанд, кадом хурмо хурмои беҳтарин, хурмои хуба. मेरा ना ऐसा मसाले भी था मेरी दाल खराब। Дай пара ангур, ангури тоифӣ, ангуре ки дар Россия мехӯред, не ҳа, ангураи мева, лимон, апелсин. Не, азрат, чи а зардолу, а зардолу дар ҷа қимата. И чӣ боша? Не, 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 и чӣ ном дорад, чи? Як чӣ буд, фуромӯш кардам. Ин айсаги ҳамҷа. Як чӣ буд, фуромӯш. Як чӣ буд. هذا بكم؟ Биё, бирем айҷа. Чута савдогарош заняты бада. Гале, гале, гале. ҳамин нарх ҳавҷа мегирем, мошин даже 5 доллар арзон мегирем. Пора бгардем хуб магазинро хабар бигирем. Бо барои чи? Бародари азиз, аз он тараф ҳам ҳаст. Дидем, ҳозир ман ин тарафа наворбардорӣ мекунам, одамрома остак роӣ мекунам. Баъд меом насиб боша, бо мерам он тарафа ба пурагӣ наворбардорӣ мекунам. Беҳтарин меша. Барои ин ки агар ман қатъӣ ё бошам, ё маро намемонанд ки ман наворбардорӣ кунам. Мегӯянд ки рафтем, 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 тез рафтем, рафтем, мегӯянд. Баъд ман қафо мемонам. Ва ё қафо намон мегуфтад, тешка тешка рафтем, мегӯянд. Ина бародарон, инҷа ҷои тасбеҳ аст, яке аз тасбеҳҳо, яке аз тасбеҳҳои калонтарин. А чало, чало нақра боша. Оҳана. Чало оҳана. Чӣ номудай? Тасбеҳ чӣ калонай барои реклама. Тасбеҳ. И чанд пул ай? 100 риал? Бародарон, боз дигар намуд тасбеҳ ҳастанд. Ин 100 риал будааст. Боз дигар дигараш ҳастанд. Тасбеҳ. Ана инҷо. Тасбеҳ оптом. Қандай тақача? На бародарон. Ман мехоҳам ба пурагӣ иҷора ба навор бигирам ва пешкаши шумо кунам. Аммо бародарони ма хостанд ки ман якҷоя ҳамроҳи ӯ равам. Оли чӣ ки медонем, оли вақт аст, ба шумо хеле вақт аст, аз он нагуфтам. Ба ин хотир иншоалло ки ман мегардам ба пурагӣ наворбардорӣ мекунам, то ки шумо аз бозорҳои Макка бохабар шавед. Баъд раҳим, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ана ин китоби Қуръон, мана ин расми Макка. Инҷа хеле чизо ҳаст. Инҷа хеле сумкае ҳаст ки дунаш пули баклажка. Чи ин чанд пул боша? هاي زمزم ها كم؟ Сумка. Баъдан инҷа ҳам овшай, ҳам бушкоша, бушкои обдор ва бушкои холӣ. Инҷа то шава шабдам кор мекунам, прожекторошона дидем? Шабдам кор мекунам, хеле бушкачиҳом ҳастанд. Наре оби замзам. Ов надора, замзам надора. 5 риал, 4 риал. А замзам қати? 5 кило. 10 риал. 10 риал, 15 риал. Ҷазакаллоҳ. На бародаро, акнун мегзарем тарафи Марва Барбершоп. Оҳиста оҳиста мегзарем, мерем ва он тарафа ба пурагии наворбардорӣ мекунем. Пешкаши шумо хоҳем кард, дӯстони азиз, бо мо бошед. Иншоаллоҳ беҳтарин наворҳо, беҳтарин ҷойҳоро мо наворбардорӣ мекунем. Ман ин бародармам чичкара пур карда бурдаистам. Оби холӣ, қутии холӣ мебара, об пур мекунам, мефурӯшам. Аз замзам мегирад, замзам гирифтан бепула. Инҷа парикмахера. Барбаршопаш ин парикмахер мешавад. Оли вақт аст ба шумо. Иншоаллоҳ Ман мегардам ба пурагӣ инҷоро наворбардорӣ мекунам, пешкаши шумо хоҳам кард. Бародаро, навора давом метем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Инҷо боз брод ресторан будай ва ба Алсалам кафе будай. Ана, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бародарони азиз, қисми пушти ё рӯпарӯи соат бигем, пушти Макка. Макка аз ин тараф мемонад, яъне тарафи дасти чап. Беҳтарин, зебо. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бародарони азиз, дар ин ҷо бародарони мо омаданд ва маро даъват карданд, ки бародар, куҷодаӣ? Мо дар оби Замзам, биё. Агине ман дар оби, ман дар назди бозор да мехостам, ки бозорро ба пурагӣ наворбардорӣ кунам, аммо бародарон ба инҷа маро даъват кардам ба чои Замзам. Яке аз бародарон ман, дигараш дар инҷо. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ҳама бародаро об гирифтастам. Баракалло, баракалло. Беҳтарин оби Замзам ба қаб кардин, а? Сарчашмаша миҷай. Сарчашмаи оби Замзам, а? Вақте сар мегум. На, бародаро, сарчашмаи оби Замзам. Гап зад. Инами дига ҷое ки оби Замзам бидуни ягон добавка, на ҳатто хлор, на ай холодильник гузарондагӣ, на ҳеч, ҳамта мустақим рост ай чоҳ овардагӣ. Инҷо мегирӣ, мехӯрӣ, ки каме мефаҳмӣ, ки чи аст. Шояд баъзеҳоро хунук бихӯра, та хунук нест. Аз чоҳ. Баракалло. Бародарони азиз, дар инҷо чӣ ки мебинем, бародарамон аз чой истифода бурда, дар инҷо торат карда истодам. Бародаро, баракалло. Бо баъзе одамое ҳаст, ки дар инҷо танҳо об мегиранд. Ин чоҳ, чоҳи Замзам ана мина. Бародаро, чоҳро ба навор гирифтем. Акнун мегзарем, мерем ба ҳамон бозоре, ки мо ваъда додем, ки ҳамон бозорро ба пурагӣ ба навор мегирем, пешкаш шумо мекунем. Чоҳи Замзам, ин чоҳи Замзам ҳамин аст. Бародарони мо аз ин чоҳи Замзам бисёртар аст мехоҳад, ки аз ҳамин оби Замзам барад, ки дар ин чоҳ хлор надорад, фильтроваться кардагӣ нест. Ҳам чӣ хеле ки аз чоҳ мебирояд, ҳам хел шафат мегӯям, боз зиёдтарак аст. Аввалаш Худованд худаш, баъдан обе ки аз чоҳ мебаранд, тамоман. Баракалло. Аки, куҷо мерем, насиб боша? Шом соат чанда меша? Чанд дақиқа. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар. Азони ҳаҷ аст. Боз мебинем, бародарони азиз, вақти намоз, вақти азон, вақти намоз савдогаро чӣ кор мекунанд. Камтар интизор мешавем ва мебинем. Вақти намоз ҷамъ мекунем. Бозорча роз мебинем, маҳкам. Бародарон, ҳозир мебинем, дар ҳақиқат ҳама свеча кӯш, светошона полный киштан. Ҳозир мо мерем, аз пеш мебинем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бародарони азиз, ина бинем, ки светошона киштан, яъне мақсад савдо намекунанд. Ана баъзеш киштан, анҷа светошона киштан, баъзеш ҳамаш рафтан, якташ мондааст. Инаш поли маҳкам кан, магазина бинед, чиқа маҳкам кан рафтан. Инашам маҳкам, свеча кишт, буромад, рафт, ҳеч ки нест дар магазинаш. Ана инаш дар магазини шиштааст. Ана дигарош инашам шиштан, инашам ҷои намоза пафтан, дар пеши сиёсон шиштагиан, баъд намоз интизорам. Ана инаш оша маҳкам кардагиан, ино маҳкам кардагиан нестан, диди? Кам хел пафта, магазиншон маҳкам кардаги рафтагиа. Инош ҷои намоза дар магазиншон пафтааст. Ана иш аллакай намоза хондаша. Хел ба холастгоҳ чи ҳастан. Ана шовати мо намоза мехонем, худо хоҳад, чӣ гап мешавад авда. Дар боло чӣ гап аст? Ай тараф бинем. Тарафа маҳкам кан, масҷид рафтан. Инош бошан дар инҷо ҷои намоз пахта шиштан. Яшам ҳам хел. Ҷои намоз пахта шиштагиам. Ана бисёрашон маҳкам кард. Инаш шул ҳамҷа шиштаст, сигари дуд дошта. Ов дар инҷа на ов мепӯшанд. Инош тайёр. Ана он ҷои ҷои намози пахтагиам. Мардум мерам мешинан, намозча ҳамҷа мехонанд. Касе ки ҳамҷа намоз хондан. Баъзе ҷои намоза пахта. Бародарон, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Баъд аз намоза хондан, машаллоҳ, бинед, бародарони азиз, аллакай света гирон кардан, светушна гирон кардан, савдора сар кардагиам. Аз ин ҷо мо да як ҷои намоз барои як бародара дар кор аст ва як тасбеҳ. Насиб ҷойнамози нағз сабук бошад. Як тасбеҳ барои бародар дар кор. Намози ҷаноза. Сатр аст? 20 риал. Можно посмотреть? Я табину. И формача чанд риал? Як дона бина. тоҷикистони. تاجیکستان آره بس زبون خودت فارسی من فکر خودت افغانی. این چیه؟ نسوار. نسوار در بالا میکشی؟ کودکی است ها؟ کودکی است. چند تا دانه میخواد؟ نه بینم گفتم. برای بچه میخوای یا برای تروحین عنده؟ نه بچه. بچه از این بچه. بچه از این. هم 5 ریال. آره هم 5 ریال. این چند ریال؟ 10 ریال. نه اصلا درونش. اینجا اینجا هست اینجا هست اینجا هست. جای نمازش نقص است؟ بفرما آره. شو بینم نقص؟ ببین کنا داره باز کرد. جای نمازش نقص است؟ جای نمازش باز کن باز کن اشکال نداره. دو تاش 15 ریال ها؟ دو تا 25 ریال. یک تا ای خودت زرنجی من زام زرنجی. بسیار خوشگل ده. خیلی خوشگله. این حریر حریر نخ نیست. یک تاش ده ارزان نمیشه. چند تا دانه میخری؟ با دو تا 15 ریال نه من خرید. دو تاش 15 ریال. من خرید دو تا 18 ریال. صد هست 2 ریال فقط. دو تا دانه صد 2 ریال. صد بیشتر نداری اصلا. کدوم رنگی میخوای؟ خسیس نشد به خاطر 1 ریال یا 2 ریال خسیس نشد. منم یاد گرفتم تو خسیس نشد. من خسیس نیست. من میگم لتو حرف رسمی جی من خرید 9 ریال فایده 1 ریال فقط. دو دونه میگیرم میشه؟ دو دونه بگیری 20 ریال. 15 ریال نمیشه؟ 15 ریال نه من خرید آقا جان. خودت راضی به ضرر من؟ اگر راضی به ضرر من باشه دیگه چی میخوای؟ برهانی برهانی میخوای؟ ما دو تاشا 15 خریدیم. بسیار بد گپ زدی. جزاک الله. برادران عزیز از برادران وطندار خیلی مشکل است هرچی خریدم برای اینکه خیلی قیمت میگم. در حقیقت ما همینا را دو تاشا 15 گرفتیم. در نوارها هست برای شما نشان میدیم انشالله. من وطندارا من خیلی یک تا گرفتن در کار برای ما. چند ریال باشد من داشته باشم تا ریال 40 ریال است. با فکر ما همگی 40 ریال دارم با برای رفیق خود رو گرفتنیم. خیلی نگیرم پای گرفتن شعبای هم بگم بهتر خوب ده. چند ریال است؟ بگم بخوام 16. 16. چه نفهمیدم چی گفت. نه برادران این است بازار ماتریال سر فرما ماتریال لباسا. خیر با فکرم که سویه است برای شما. یکی باز اون طرف رفته بینیم. ای بیا اون طرف یک بار می رویم. برادران در اینجا مرحبا مرحبا مرحبا. اینجا همش دریال ده. دریال دریال دریال. همش دریال. اینجا دریال باشه. نه خیلی خطی یک تباری. وزنین است. داری اگر نشکند این شیشه شاید که شکند در را یکم خیلی نمی. این از چند ریال؟ 10 ریال. ها؟ 10. 10 چند میشه؟ 10 ریال. 10 ریال. اینش 10 ریال ده. Бародарон, барои шумо тамошои хуб, диққат тамошо кунед. Як وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. أيوة حجي مرة قتل مرة قتل مرحبا مرة قتل مرة قتل. Я шаурма. Я сок. Пицца. Шаурма. Дай пора сок ош. عمان تعال رجال تعال تعال الشبك تعال تعال زعلان. لا خرجسم خرجم لا جای طلا فروش زمزم شما مشکل خود دست در کم او پس میره باشه بخش کجا؟ Будеш мешавад аҷа савдо маълум баъд аз хуфтан я бигем шав надорад кадом маъқул шед соати якҷи шав мия намозхонӣ тавоф кунӣ масҷиди Алҳарам ё дар инҷа савдо дорам. Чанд сомаи? Чанд пула? 25? 5 буда дар он шуд. Чанд сомаи? Калиско чанд? Зиёд кирон ҷоша. Охирон ҷои савдои бародаро ташна шидем. Мо мерем об хӯрӣ. Панотон ба худо. Бо ягон ҷур агар ба хат кардем, бо наворбардорӣ мекунем, пешкаш шумо хоҳем кард.